ҳама корҳои ман баръакс шуда истодааст. Ин деҳотиам забон бароварда сакун. ин ҳама айби ҳамин муниси ахмақ. шаб менӯшад, рӯз менӯшад. пули будаги ҳамая чош дода гаштааст. як кор карда дили ин деҳотия ба даст оварам дар кор. як кор. вай ассалому алайкум. Фархуҷон. хуб ҳастед? инҷасти бачаҷон? биё Фархуҷон. Бачаҷон? ух ту. писари апаи ман ҳасти ку? аз даҳани шумо ҳамин гап мебурояд холаҷон? вой ҷони хола мемурад дар қошои сиёҳи пайвандид. биё Фархуҷон, биё не холаҷон, шумо шинед, ман назди шумо омадам. тенҷӣ буд холаҷон, дигар ҷои вохӯрӣ аз хона ба тарабхона, аз тарабхона ба боғ дигар омадем бароғ задем ку холаҷон. тенҷӣ аз аст. ҳамин тарабхонаву боғу роғ дилгир шудам. як ҷои танҳоӣ хостам ки дар як ҷои танҳоӣ бо ту суҳбат кунам Фархуҷон. чӣ буда масъала холаҷон? ин мунис мана мекушаду ту бехола мемонӣ. чӣ ба? сарат бехола мешад. шаб маст мебиёд, рӯз маст мебиёд. пулои будаги ҳамая барбори чош дода гаштааст. бовар кун дига сару каловама гум кардам. чӣ кор карданама намедонам дига Фархуҷон. ое аз маслиҳат пурсида мекунам ҷони хола. аз ман маслиҳат холаҷон? бале Фархуҷон. мегӯям ки холаҷон, аз мукофоти амал ғофил машав, гандум аз гандум бирояд ҷавзи ҷав. чизеро ки тарбия кардед ё чизеро коштед, ҳамонро ба даст мебиёред. анакнун имрӯз шумо пушаймон ҳастед аз тарбияи кардаатон. намедонед дар куҷо арзу шикоят кунед. ба анис занг занед, ба язнам занг занед, ба духтаратон занг занед, ба он дугонаҳое ки ба шумо маслиҳат медиҳанд, ба онҳо занг занед. ман дар ин ҷо ягон масъалаи шуморо мутаассифона ҳал кардан наметавонам холаҷон. агар ки ба ростӣ гап занам холаҷон, вақте ки шумо азоб мекашед, ман лаззат мебарам. медонед барои чӣ хола? ба он хотире ки ба ҳама рӯзҳои бадтарин ману аъзои оилаамро шумо кашола карда овардед. ман гумонӣ намекунам ки як зарра дили шумо нисбати ман гармӣ дошта бошад холаҷон. эни Фархуҷон. мана Фаррух гӯед басанда ҳастай. ҷонаш он қадар муҳим нест. хоҳиш мекунам холаҷон, аз имрӯзу соат сар карда дигар ба масъалаҳои оилавиятон маро омехта накунед. худо нигаҳбони шумо бошад холаҷон. мутаассифона ягон кӯмак кардан наметавонам. нахезед холаҷон, шинед. пас аз хестан гумон мекунам ки ягон гапе мегӯед. хола дӯстони азиз, бо мақсади бартараф кардани бехавфии кор ва фаъолияти худ ва гузаштан аз граница, аз ин рӯзу соат сар карда метавонед бо ширкати умед ҳамкории пайвастагӣ дошта бошед. шумо аз номи канали Фаррухи Неъмат гап занед, ба шумо тахфиф яъне скидка низ пешниҳод карда мешавад. нархҳои арзон, кафолати ҳаматарафа вуҷуд дорад барори кор. дилам намесӯзад. худо нигаҳбон. ин деҳотия ки ба ман шоир шудааст. аз гандум берӯяд, аз ҷав. вале нигоҳ кун, аз гандум ҷугорӣ мерӯяд. фаҳмидӣ? ман зинда бошам. Фархуҷон, медонӣ тоҷикони мо як матал доранд ки кур як бор дар чоҳ меафтад. дуруст аст. на, ин дуруст нест. чӣ гуна? кур ҳардам дар чоҳ афтидан мегирад, чунки ӯ кур аст. охи барои кур асо лозим мешавад. мо асо гирифтем ки ба ҷои лозима меравем, мерасем. дуруст. асо барои он аст ки қувват медиҳад дар по. барои аз чоҳ гузаштан
یک شخص بزرگ که دستی تو را گرفته از چاپ زد. یعنی اون نفری که دستی مرا میگرفت نیز خودکور است. بله. تشکر اکای زوربک. خوش آمدید فاروق جان از باری боло خوش آمدی یک باری دیگه خوش آمدی